салом алейкум дӯстои азизам ватанои меҳрубон. ман Сайфиддину Фирӯз Садриддин ҳастам. рости гап документома гум кардагиам. динай мошин ё афтида ё ғалтида намедонам. документора гум кардам. паспорти тоҷикия, паспорти загранпаспортай, правомай, картаомай, полни документои мошинмай. гуфтанӣ будем ягон шахсиятҳое ки ёфта бошанд муроҷиат кунанд. иншоалло ки ман пардохт мекунам ҳар суме ки ба ё мехоҳанд ман пардохт мекунам. хай бар сари фарзанди одам мегӯянд ҳар чӣ ояд бигзарад. ҳамхеле ҳолат шуд ки документора гум кардем. як кашилоки сиёҳай ҳамаш дар дарун шай. ман дар даруни документҳо мақсад пул надоштам. шахсияте ки ёфта боша ягон фикроша накуна мақсад ихе фикр накуна ки мара пул мебанда ягон мақсад чӣ мекуна. дар даруни кашилок вообще сум надоштам буд. фақат документом будак. техпаспорти мошинам буда. утилизатсияи ҳами чиёда карочи. хай агар шахсиятое ки ёфта боша ба ман муроҷиат кунад. иншоалло ҳар дархосте ки мешава иншоалло пулша пардохт мекунам. ҳаққи ёфтагиша метиҳам. бо хизматша мекунам иншоалло. саломат бошед, сарбаланд бошед. интизор ҳастам бародаро.